салому алайкум бинандагони азиз, ман Муллозуҳур Тоҳирӣ, раиси Иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон, қаҳрамони халқи Догистон, беҳтарин табиби ҷаҳон дар соли 2004. Бахтиёр Шоруф яке аз шогирдони беҳтарини ман ҳисоб карда мешаванд, ки ҳамроҳи ман муддати қариб 1 сол дар Махашқала, Догистон, Ингушетия, Москва ҳамкорӣ кардагӣ бисёр чизҳои ман омӯзондам ва ин одам ҳар як инсон бевосита худодод истеъдодаш ҳаст ва агар истеъдоди худодод набошад, ҳама дар ҳама ҳолат гирифта намешаванд ва ин аз рӯи биоэнергетикӣ дастҳои ин одам энергияҳои зиёд дорад ва ина илм исбот кардагӣ ҳаст. Бо номи ҳозир махсус курсҳо ҳаст, курсҳои космоэнергетика ки истифода мебаранд ва он бемороне ки дар ҳамин шаҳрҳое ки ман номбар кардам ва ман шоҳиди он будам, ки одам онҳо табобат карданд дар тӯли 3 рӯз, 5 рӯз, 10 рӯз аксарияти онҳо шифо ёфтанд ва кори илмиам кардем. Дар шаҳри Москва ин одам унвони доктори анҳои мануални терапевта доданд, PG, яъне ки одам мутахассис соҳаи худаш ҳаст ва имрӯз дар шаҳри Ваҳдат як табобатгоҳи табобати стумора таъсис додагӣ, ки ин ҳам як гӯшаи ватани мо обод шуда истодааст. Мардум аз он ҷо аллакай баҳравар шуда истоданд ва ман мехоҳам, ки ҳамин инсон то 100 солагӣ ҳамин кори худашро давом диҳад, умри дароз бинад, мардум аз ин доим розӣ бошанд. Саломат бошед.